яъне ки аз 18-солагӣ то 30-солагиро ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. нафарҳое ки пассайни регистратсия надоранд дар Русия, ин қонуни нав ба ӯ касо тааллуқ надорад. ба ҳамин хотир бояд ҳар яки мо ва шумо ватани миллати худмона дар ҷои аввал будумем дӯстдорӣ шавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай медонед ки дар як мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем. бародарони азизу меҳрубон, аввалан як чиза хотиррасонтон мекунам. чӣ хеле ки медонед, дина дар канали ма старти бозии 99 рубла шид. ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки дастгирӣ карден дар як рӯз қариб 1000 билет фурӯхтем. нафарҳое ки мехоҳед дастгирӣ кунед мора, ҳозир бидроен аз конкурси нави мо билет бихарен. нархи билет 99 рублай. номераи ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номераи ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис мебурояд. сумтона дар ҳами Сбербанк мепартоен, чектона дар ҳами ватсап рӯӣ мекунед. ҳамагӣ 40 дона приз мондагием, количествои билетҳо каманд. як ҳаракати дигар кунед, ҳамихе дастгирӣ рафтан гира мумкин дар як ҳафта финал монем. ба имзо расидани як қонуни нав дар Федератсияи Русия аз ҷониби Владимир Путин дар соли 2023 ва дар соли 2024 барои шаҳрвандони Федератсияи Русия ва нафарҳое ки соҳиби душаҳрвандӣ мебошанд ва пассайни регистратсия дар Русия доранд, ба ин нафарҳорам тааллуқ дорад. бо диққат гӯш кунед. мутобиқи қонуни нави Федератсияи Русия, барои шаҳрвандони Русия бояд ба артиш даъват карда шаванд ё ки ба хизмати алтернативӣ даъват карда шаванд. нафарҳое ки ба хизмат даъват мешаванд ё хизмати алтернативӣ мекунанд, мутобиқи қонуни нав загранпаспортошон аз дастошон гирифта мешавад ва ба МВД ба МФЦ супорида мешавад. дар ҳолате ки артиша буд карданд ё ки хизмати алтернативиро буд карданд, баъдан ана ҳамун загранпаспортҳо боз ба ҳамун шаҳрванд обратна дода мешавад. ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки дар соли 2024 дар Федератсияи Русия синну соли даъватшавӣ ба хизмат боло бурда мешавад, яъне ки аз 18-солагӣ то 30-солагиро ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. айни ҳол дар Федератсияи Русия ба мисли ҷумҳурии Тоҷикистон синну соли даъваткунӣ ба хизматшон як мебошад. дар Федератсияи Русия айни ҳол аз 18 то 27 сола ба хизмат даъват карда мешаванд. ин қонуни наве ки мо гуфтем, загранпаспортҳо гирифта мешавад. нафарҳое ки двойной гражданин мебошанд, дар Русия пассайни регистратсия доранд, ба ана ҳамиё тааллуқ дорад. а нафарҳое ки двойной гражданство доранд, вале пассайни регистратсия надоранд, тӯли як ҳафтаина ё ду ҳафтаина ба Россия сафар мекунанд, ин қонуни нав ба ин касо тааллуқ надорад. ин нозукиша хуб ба назар бигиред. бародарони азиз, хостум ки ҳамин хабари муҳима ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам. аз сабабе ки дар Федератсияи Русия вақтҳои охир хитон медонем чӣ гуна вазъият мебошад, ба ҳамин хотир ҳамин қонуна нидавна президенти Федератсияи Русия ба имзо расонид. бародарҷонои азизу меҳрубон, акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарам. бо диққат гӯш кунед. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. малик нависондай, ба ҳар яки мо аз ин мошинҳо насиб гардона. аллоҳ омин рабbil оламин. иншааллоҳ ба ҳар яки шумо насиб мегардонам. ба 2 нафар мошин насиб мекунам ва ба чанд нафари дигар телефон насиб мекунам, боз пул. ба ҳамин хотир шумо метавонед ба 99 рубл бахти хитона бисанҷена, ай конкурси нав билет бихаред. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, бачаи ман 8 сол мешава, ҳамиҷа мактаб мехонам. то ҳол Тоҷикистон нарафта, синну солуш 17. регистратсия надорад. агар Тоҷикистон равад запрет мешавад, боз омада метавонад илтимос ҷавоб диҳед. дар ҳолате ки мо гуфтем, дар аэропорт агар ягон ҳуҷҷат талаб накунанд, дар ҳамин ҳолат ягон мушкилӣ намешавад. ҳамаш зависид аз таможни аэропорт мебошад.
як каси дигар нависонда ассалому алейкум. ҳозир қонуни нав дар Россия биромад. Ма гражданини РФ ҳастам. Загранпаспортчам надорам. Ма метавонам Тоҷикистон рафта регистратсия ҳам надорам. Пешакир раҳмат. бале дар ҳолате ки ма гуфтам дар аввали видео нафарҳое ки пассайни регистратсия надоранд дар Русия и қонуни нав ба ӯ касо тааллуқ надорад. Яъне ки двойной гражданиное ки загранпаспорти российскирам надорад ба ӯ касо тааллуқ надорад. як каси дигар нависонда ассалому алейкум. ака студентҳоро қапида депорт кардесиянд. чӣ мекунем? дар Федератсияи Русия айни ҳол ҳамаро хеле мушкилӣ овардесиянд. чӣ муҳоҷироро, чӣ донишҷӯёро умуман ба ҳама мушкилӣ овардесиянд. як каси дигар нависонда ассалому алейкум. акаи Сорбон, ма ака худам граница набиромадам. худшон бурдам печати дигар давлата задам. фалшиви аэропорти Москва да меқапанд ё ин ки не. дар ҳолате ки агар огоҳ бошаванд и аллакай ғайриқонунӣ убур кардани марзи Русия ба ҳисоб меравад ва дар ин ҳолат метавонанд то ҳатто нисбати шумо парвандаи ҷиноӣ оғоз кунанд. ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт ба қонуншиканиҳо даст назанед. ҳар чизе ки қонуниай ӯ чиз бо дигаре. худтон медонед инчиза бародаро. Юсуф нависонда ассалому алейкум. акаҷон мегуфтӣ дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон синни соли даъватшавӣ ба хизмат ай чанд солагӣ омадагиай? оё 17 сола метавонад ба хизмат биравад? қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ синни соли даъватшавӣ ба хизмата аз 18 то 27 солагӣ муқаррар кардагиай. як каси дигар нависондаи ахбори границаҳоро солҳо гӯш кардем бе ягон маъно. бояд пешниҳод кунем границаҳоро рафта манъ кунанд. ахбори границаҳо гуфта чиро дар назар дорӣ бародари азиз? ягон чӣ нафаҳмидам аз суханҳое ки нависондаи дар амиҷо. як каси дигар нависонда ассалому алейкум. акаҷон бовар мекунӣ айни ҳол ма дар Тоҷикистон қарор дорам ва ма чанд сол дар ғарибӣ будам. дар ғарибӣ будам мегуфтам ки оли дер Тоҷикистон мерам. ахир задам депортам кардан. омадам Тоҷикистон. 8 сол набудам. Тоҷикистон ин қадар хуб шуда. мардуми ғариб биёен ватани худмона обод кунем. чӣ ободиҳоеро мебинем роҳат мекунем. ватан дигаре. бале бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. ватан дигаре. сад накунӣ ҷое ки таваллуд мешавӣ, ҷое ки миллатита, ҷое ки роҳбароитан ҳуҷҷат дигаре. ба ҳамин хотир бояд ҳар яки мо шумо ватани миллати худмона дар ҷои аввал будонем дӯстдориша. Саид нависонда ассалому алейкум. ака амнистияи муҳоҷиро чӣ шуда? авф мешавад ё ин ки не? дар мавзӯи авфи муҳоҷиро ҳозира шуда ягон ахбороти нав шудагӣ нест бародари азиз. ҳечӣ гуфта наметонем. сардор тиҷей нависонда ассалому алейкум. акаҷон мегуфтӣ ҳамин патент аз байн рафт ба ё не? қонуни нав гуфтӣ. ҳамин чӣ шид? ман қонуни нав нагуфтам. гуфтам ки пешниҳод шудагиай ба ҳукумати Федератсияи Русия барои нафарҳое ки дулан ва фура ҳай мекунанд гуфтанд патент аз байн бурда шавад. вале ин чиз оли қабул шудагӣ нест. чӣ гап мешавад намешавад маълум нест. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.